Мана мардуми ҳушёр ида ҷашн гирифтан дар шаҳри Москва, дар бозори Садовой. 100%. Хайр, радио озода мардум мебинем. Бозори Садовой.